Шавкат Мирзиёев ҳалокати 52 шаҳрванди Узбекистонро дар роҳ ба сӯи Русия баёнгари камбуди ҷойи кор дар кишвараш донист. Раиси ҷумҳури Узбекистон рӯзи 19 январ гуфт гуноҳи мост ки мардум дар хориҷа ҷойи кор мекобанд то оилаҳои худро бихӯронанд. Рӯзи 18 январ як мусофирбари ҳомили муҳоҷирони ӯзбекистонӣ дар роҳ ба Русия дар ҳудуди Қазоқистон оташ гирифт ва ба марги 52 нафари онҳо сабаб шуд. Дар ин ҳодиса 5 нафар ҷон ба саломат бурданд ки 2 нафарашон аз Узбекистон ва боқимонда аз Қазоқистонанд. Шавкат Мирзиёев рӯзи 19 январ дар ҷараёни сафараш ба вилояти Сурхандарё ба наздикони ин афрод изҳори тасаллият гуфт ва ҳамзамон таъкид кард ки фоҷиа камбуди ҷойи кор дар ин кишварро бармало намуд. Ин фоҷиа баёнгари бисёр чиз аст, аз ҷумла дар мавриди ин ки мо дар назди халқ хеле қарз дорем. Ба сабаби ин ки шароит фароҳам наовардем, мардум маҷбур ҳастанд барои кор ба кишварҳои дигар бираванд. бачаҳои хеле ҷавон, муъмину мусулмон ва ҳама фарзандони Узбекистон мурданд, афзуд ӯ. ҳамаи 52 шаҳрванди ҳалокшудаи Узбекистон дар сӯхтори мусофирбарӣ дар Қазоқистон мард ва асосан зодагони вилояти Намангон ҳастанд. Аз ҳама бузурги онҳо 41 сол ва хурдтаринаш 19 сол дошт. масъулони вазорати умури хориҷаи Узбекистон гуфтанд ҷасади ин афрод ба Тошканд бурда шудааст. рӯзи 20 январ чанде аз муҳоҷирони узбек ва шаҳрвандони кишварҳои дигар дар Русия ба хотири қурбониёни ин ҳодиса дар назди сафорати Узбекистон гул гузоштанд. Усмонхон Баротов, раҳбари иттиҳодияи ҳамватанон дар Русия, ба радиозодӣ гуфт шаҳрвандони мо дар сардӣ истоданд. онҳо рӯзи 20 январро рӯзи мотам эълон карданд, аммо ба наздашон на сафир ва на кормандони дигари сафорат набаромаданд. гузашта аз ин парчами кишвар поин оварда нашуда буд. маълум мешавад ки ҳаёти 52 шаҳрванди кишвар барои сафир ҳеҷ арзиш надорад. агар ин тур аст, шарм бар сафир бод. дар ҳамин ҳол наздикони афроди ҳалокшуда мегӯянд онҳо ба нияти кор ба Русия мерафтанд. сокини вилояти Намангон Улуғбек Дадобоев дар суҳбат бо радиозодӣ гуфт дар фоҷиаи Қазоқистон 2 ҳамдарсашро аз даст дод. ба Русия солона то 2 миллион сокини Узбекистон барои кору зиндагӣ мераванд. бекорӣ ва камбуди даромад дар ватан онҳоро водор мекунад ки дар шаҳру манотиқи мухталифи Русия дар бахши сохтмон, тиҷорат ва хадамоти дигар фаъолият намоянд. онҳое ки имкони молии беҳтар доранд аз роҳҳои ҳавоӣ ва онҳое ки имконияти маҳдуд доранд тавассути қатори роҳи оҳан ё автобус ба Русия сафар мекунанд.